бегоҳӣ рӯзи 13 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафари давлатии худро ба ҷумҳурии Қирғизистон ба анҷом расонданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Бишкек сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров гусел намуданд. сафари давлатии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Қирғизистон 2 рӯз идома ёфт. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон ва дигар шахсони воломақом гуфтушуниди муфассал анҷом доданд. аз рӯи натиҷаи ҳамоиши Тоҷикистону Қирғизистон дар сатҳи олии 16 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид, ки муҳимтарини онҳо шаҳрнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ мебошад.